дар вилояти Суғ бинобар якбора сард шудани ҳарорати ҳаво беморони шӯъбаи андрологӣ беморхонаи клиникавии вилояти Суғд зиёд гаштанд. бемориҳои мардона асосан байни миёнсолон ва ҷавонпесарон зиёд гардид. дар ин бора духтурони беморхонаи клиникавии вилояти Суғд иттилоъ доданд. ҳоло дар шӯъбаи андрологияи ин беморхона наздик 30 нафар сокинон аз шаҳру навоҳии ҳудуди вилоят бистар шуданд. духтурон таъкид мекунанд ки байни муроҷиаткунандагон бештар мардони синнусоли аз 20 то 40-45 сола ба мушоҳида мерасад. сабаби асосии ин муроҷиат асосан Федератсияи Русия, яъне дар иқлими нисбатан хунук кор кардани сокинон мебошад. ин ба ҳозир ҳар хел омилҳо гуфтан мумкин. ҳозир интернет, телевидение, бачаҳо масалан моилаш ҳозир кор меранд дигар шаҳри ноҳияҳо ба ҳамаш ҳамин сабаби оилашон дур буданд. ин чӣ сабаб мешавад? беморони дар шӯъба бистаришуда асосан сокинони шаҳру навоҳии Панҷакен, Деваштиш, Спитамен ва ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мебошанд. дар маҷмӯъ беморони аз 20 то 80 соларо духтурони шӯъбаи андрология қабул ва муолиҷа мекунанд. айни замон мавсими хуруҷи бемориҳои простата аст. аз ин рӯ духтурон ба сокинон тавсия медиҳанд ки дар сарди худро эҳтиёт кунанд ва ҳатман либоси гарм пӯшанд. дар ҳолати пайдо шудани аввалин нишонаҳои беморӣ бошад, ҳатман ба духтур муроҷиат кунанд. охирин 5 рӯзи ман беҳад хунук шуда муроҷиат ако аслона аммо шаҳри ноҳияҳо бисёртар мебиёнд ки раҳо банд ганда будагиш ба омада натонистем ҳам ба беморо, лекин ҳозир баъди хунук бисёртар муроҷиат кардасем. ман ҳам таги дар ҳозир беморо бисёр табоқоти нағз гирифтасем ҳозир ба имрӯз дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд беш аз 500 нафар сокинон дар 25 шӯъба ба табобат фаро гирифта шудааст. байни онҳо асосан бемориҳои шадиди роҳи нафас ва боди гарм, илтиҳоби шуш, шамолзанӣ ва нишонаҳои бемории зукоми мавсимӣ ба назар мерасад. бино ба иттилои духтурон, теъдоди беморон дар муқоиса ба соли қаблӣ дар як сатҳ қарор дорад ва дар ин давра ягон ҳолате бо нишонаҳои вазнини беморӣ муроҷиат кардан ё худ табобати дуру дарози сокинон бо ин ё он намуди беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. бемории шадиди рӯи нафаскардӣ дар шӯъбаи шушу боди гарми мо бистарӣ мешаванд. дар онҷа ҳоло 28 бемор бистарӣ шудагӣ, асосан синни соли ҳамин аз 40-50 боло бистарӣ шудагӣ. шаҳрвандоне ки ёшам мегузаронанд бемории рӯи нафас, пневмония, дигар беморҳо. духтурон таъкид мекунанд ки ҳамасола дар фасли сармо асосан хуруҷи бемориҳои роҳи нафас, шамолхӯрӣ, илтиҳоби шуш ва андрология байни сокинон мушоҳида мешавад. аммо сардие ки соли ҷорӣ ба вуқӯъ омад, гирифтории сокинон ба ин гуна бемориҳоро дучанд кард. аз ин рӯ духтурон огоҳ мекунанд ки дар ин рӯзҳо худро эҳтиёт кунанд ва ҳатман ҳарорати бадани худро гарм нигоҳ доранд, зеро сарди якбораи ҳаво ба саломатии сокинон таъсири ҷиддӣ мерасонад. гузориши Саидмухтори Сайданвар, Наимҷон Аюб барои баромаи Рутӣ хабар.